19 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар фестивали асал, картошка ва анор иштирок намуданд. меваҷот, сабзавот, ғалладонагӣ, хушкмева, асал ва дигар навъу намунаҳои маҳсулоти кишоварзиро заҳматкашони шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ба таври пирамида ва тасвирҳои гуногун ба намоиш гузоштанд, ки собитгари фаровонии ҳосил дар соли 2024 мебошад. Мана мо хеле фарҳангчиёни вилоят хурсанд ҳастем, ки чорабинӣ бо дараҷаи олӣ гузашт. Бо иштироки муҳтарам ҷаноби олии президенти кишвари Тоҷикистони азизамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳама чизҳо ин самари истиқлолият аст. Истиқлолият ба мо чӣ дод? Мана мебинем, ки хеле ҳама ҷо фаровонӣ, сери, пурӣ. Кортсоз мебошам. Ин касбро ман аз падару бобому бобукалонам омӯхтам. Ман ба ин касб худ хеле завқу шавқи зиёд доштам. хушбахтона мана аз худ намудам. Мана касби худро давом дода истодиам. ба ҳолати 1 ноябри соли равон нисбат ба ҳамин давраи соли 2023 теъдоди оилаҳои занбури асал дар вилояти Суғд 578 оила зиёд карда шуда ба 80525 оила расонида шудааст. дар 10 моҳи соли равон дар вилояти Суғд 1559 тонна асал истеҳсол шудааст. роҳбари давлат таваҷҷӯҳи масъулини соҳа ва кишоварзонро ба истифодаи васеъи имкониятҳои шаҳру ноҳияҳои кӯҳии вилоят барои истеҳсоли асал, баланд бардоштани маҳсулнокии занбур тавассути хушкзодкунӣ, афзоиши истеҳсоли ин намуди маҳсулоти ғизоию табобатӣ ва муаррифии фазилатҳои асали Тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ ҷалб карданд. дар доираи барномаи маҷмӯавии рушди бахшҳои чорводорӣ, паррандапарварӣ, моҳипарварӣ ва занбури асалпарварӣ барои солҳои 2023-2027 аз ҷониби Вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон ба занбури асалпарварони шаҳру ноҳияҳои вилоят 520 оилаи занбури асал ва 400 модарзанбури зотӣ барои баланд бардоштани маҳсулнокӣ ва беҳтар кардани зот дастрас карда шудааст. ҳоло занбурпарвари соҳибтаҷриба Очилбой Ҳабибов 1000 оилаи занбури асал парвариш мекунад. боз аз ҳамин ҳисоб ҳамасола 1000 оилаи занбури асал ба дигар хоҷагиҳо фурӯхта фоидаи иловагӣ мегирад. 1000 оила занбури асал мо парвариш мекунем то фарзандо, то набираҳо 1000 оила мо парвариш мекунем. ҳозир албатта бо ҷаноби олӣ мо рӯбарӯ шудем, ҳамсӯҳбат шудем. барои занбурпарварӣ мо аз водираш замин ҷудо карда дода шавад гуфтанд. албатта мо хурсанд. занбурро мо як қисмаш ҳамунҷо буда парвариш мекунем, асалоша мегирем, баъд ромита пешниҳод карданд, ки унҷоям ҷо ҷудо карда мешад, унҷоям занбурро мо мебарем. аз замистон 1000 оила агар бурод, аз ҳамун бо якта бача гирифта ба фурӯш мемонем, бо ҳамун оилаи боқимондаша мо тарбия карда ва я асалба тайёр мекунем. имсол аз 25 то 30 килоя ҳар як қутӣ асал гирифтем. бениҳоята мо хурсанд шудам, ки ҳамин қадар дастгирӣ карда истодаанд. соҳаи занбури асала ҷудоям ба пеш мондаги муҳтарам ҷаноби олӣ ҳазорҳо раҳмат. афзалият додан ба парвариши навъҳои тухмии ватанӣ, риояи талаботи агротехникӣ ва меҳнати пайваста имкон фароҳам овард, ки ба ҳолати 1 ноябр дар вилояти Суғд зиёда аз 640 000 тонна картошка истеҳсол гардад. ин нишон дод нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 105 000 тонна зиёд мебошад. сарвари давлат бо назардошти шароити кунунии иқлим ва зиёдшавии талабот ба маводи ғизоӣ дар бозори истеъмолии ҷаҳон дар шаҳру ноҳияҳои асосии картошкапарварии вилоят Панҷакен, Истаравшан, Исфара, кӯҳистони Масчоҳ, Айнӣ, Шаҳристон ва Деваштич истифодаи пурраи имкониятҳои табиӣ, омӯзиши технологияи муосир ва дар истеҳсолот ҳарчи бештар ҷорӣ кардани таҷрибаи муосири кишту парвариши ин намуди сабзавотро зарур донистанд. кишоварзони ноҳияи Деваштич соли ҷорӣ дар майдони 8175 гектар кишти картошка гузарониданд, ки ин нисбати соли гузашта 884 гектар зиёд мебошад. мана мо имрӯз дар намоиши иди асал картошка зиёда аз 20 тонна картошка ои гуногун навъро пешниҳод намудем. мо истеҳсоли картошкаро ба миқдори 261 000 тонна расонидем, ки ин нисбати соли гузашта 31 000 тонна зиёд мебошад.
ҳоло майдони умумии анор дар вилояти суғд зиёда аз 500 гектарро ташкил медиҳад. ҷаҳду талоши меҳнаткашон ба он равона карда шудааст ки бо назардошти нозикиҳои парвариш имкониятҳо барои истеҳсоли анор зиёд гардонида шавад. соли 2024 нисбат ба соли 2023 дар вилояти суғд майдони умумии кишти шолӣ 1014 гектар васеъ карда шуда ба 9619 гектар расонида шудааст. тавассути соҳилмустаҳкамкунӣ танҳо дар соҳили дарёи Зарафшон дар ҳудуди шаҳри Панҷакен майдони кишти шолӣ наздики 500 гектар васеъ гардидааст. кишоварзони вилоят соли ҷорӣ дар ҳамин шаклҳои хушкдорӣ зиёда аз 10,000 гектар кишти шолӣ гузарониданд ки асосан ин дар шаҳру ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров, Спитамен, Ҷабор Расулов, шаҳри Панҷакен, шаҳри Исвара ва шаҳри Колибодом кишт карда мешавад. дар вилоят бештар навъҳои маҳаллии Девзирии Исфара, Девзирии Панҷакен, Нави Кинче, инчунин дар водии Зарафшон, шаҳри Панҷакен боз навъҳои Авангард, Марҷон, Сарраз, Панҷуруд ки ба шароити маҳал мутобиқат бештар кишт гузаронида шуда истодааст. ҳамзамон бояд қайд аст ки тибқи дастури супоришҳои пешвои маъзуми миллат ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон оид ба самаранок истифода бурдани заминҳои корими обӣ аз як замин гирифтани 2-3 ҳосин ҳамин шолипарварам низ дар кишти такрорӣ хусусан шаҳри ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ноҳияи Спитамен, ноҳияи Ҷабор Расулов ва шаҳри Панҷакен ҳамин кишти такрории шолӣ гузаронида истоданд ки инам баробари кишти асосӣ ҳосилнокиш баланд шуда истодааст. дар вилояти суғд маҷмӯи маҳсулоти кишоварзӣ аз 2,7 миллиард сомонии соли 2010 ба 18,5 миллиард сомонӣ дар соли 2023 баробар шудааст ки афзоиш 15,8 миллиард сомониро ташкил медиҳад. истеҳсоли картошка дар ин давра 313,9 ҳазор тонна, шолӣ 26,6 ҳазор тонна, ангур 2,2 ҳазор тонна ва асал 421 тонна зиёд шудааст. ин ба натиҷаи татбиқи барномаҳои давлатӣ, амалигардонии сиёсати аграрии ҳукумати кишвар, таҳкими робитаи илм бо истеҳсолот ва меҳнати садоқатмандонаи кишоварзон марбут дониста мешавад. ҳамзамон корхонаҳои саноатии коркарди маҳсулоти кишоварзӣ номгӯи маҳсулоти худро пешкаш карданд. дар ин намоишгоҳ ангурҳои бобогиҳамро пешниҳод карда истодаем. мо пеш аз ҳама миннатдори худро ба ҷаноби олӣ мерасонем ки заминҳоро ба худи моён супурдану ба имрӯз мо кору фаъолият бурда истодаем. мо як чанд намуд ангур дорем, маиз мекунем. маизҳои бо лазза ширин мешавад ва маиз чихе дидесед, маизҳои кишмич, калифор, бездонак, маин сиёҳ, маин ишқор, ино ҳамаш маизҳои исрафшан мешавад. мо ҳамин маизҳоро хушк карда истодаем, ба бозорҳо бароварда истодем ва оянда нақша дорем ки ба давлатҳои ҳамсоя ва содирот бурорем. мо имрӯз дар намоишгоҳи имрӯза зиёда аз 5 намуд маҳсулоти коркардшуда аз ҷумла нӯшобаи хуч, нӯшобаи зардолу, нӯшобаи барбарис, зирк, мураббо аз хуч ва марминҷон, ҳамзамон гиёҳҳои шифобахш зиёда аз 20 намуд гиёҳҳои шифобахше ки дар ҳудуди вилоят парвариш меёбанд ва дар кӯҳҳо ҷамъоварӣ мекунем ва коркарди онро ба роҳ монда ин баъд дар ҳамкорӣ бо беморхонаҳо ва марказҳои саломатӣ барои ташкили гӯшаи гиёҳдармонӣ корбарӣ намуда истодаем. роҳбари давлат бо самараи меҳнати кишоварзон шинос шуда ба хотири таъмини амнияти ғизоӣ истифодаи пурраи имкониятҳои табииро барои баланд бардоштани самаранокии замин зарур донистанд. таваҷҷӯҳи намояндагони бахши хусусӣ ба истифодаи васеъи имтиёзҳои пешниҳодкардаи ҳукумати кишвар, ворид намудани технологияи муосир, коркарди маҳсулоти кишоварзӣ то сатҳи ниҳоӣ, мутобиқ ба талаботи бозорҳои байналмилалии хушконидани мева ва афзун гардонидани содироти маҳсулоти кишоварзӣ ҷалб карда шуд. мо кормандони корпораtsияи моҳии тоҷик дар доираи лоиҳаҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва имтиёзҳои додашудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор корҳоро ба роҳ мондем ва имрӯзҳо дар ҷумҳурӣ парвариши тосмоҳӣ яке аз моҳиҳои нодире ки дар дунё дар китоби сурхи тамоми давлатҳои дунё ҷойгир аст ба роҳ монда ва бовари том гуфта метавонем ки дар солҳои наздиктарин тухми сиёҳ, икраи сиёҳ ки дар дунё машҳур аст, истеҳсолшро ба роҳ мемонем.
ҳамчунин дар ҳамин рӯз анвои гуногуни маҳсулоти нонӣ ва таомҳои миллӣ пешниҳод гардид. ҳунармандони моҳири вилояти суғд чапотӣ, қалама, кулча, самбуса, оши палав, буридаю тӯпа, қурутоб ва дигар намуди маҳсулоти нонию таомро пешниҳод карданд, ки бозгӯи ҳунари воло мебошад. инчунин таомҳои гуногуни аз картошка омодашуда дар намоишгоҳ пешниҳод карда шуд. айни замон мо нишоло омода карда истодаем. ин нишоло аз решаҳои кӯҳӣ дарахту номаш бехӣ мебошад, ки мо инро ҷамъ карда истода бо 3 соат 4 соат бо об ҷӯшонда истода ҳамин маҳлулот тайёр мекунем. баъд аз ҷӯшондан мо инро бехи мехиро мезанем, кӯпи ки баланд мешавад, шакар мегирем ва ҷавҳари лимӯ мегириму ба як дараҷаи муайян, меъёри муайян ҷӯшонда истода тайёр мекунем. вақте ки ин кӯпик тайёр шудан баъд қиёми тайёрро дар ин аралаш карда истода баъд нушоло омода мешавад. инро касби кӯҳнаи бобогию аҷдодӣ меноманд, ки дар вақтҳои пешам ин чизҳоро бобои бобокалони мо тайёр мекарданд, омода мекарданд. ҳамчунин аз эҷодиёти халқ аз ҷониби ҳунармандон намоишҳои фолклорӣ пешниҳод шуд, ки таҷассумгари истиқлолу озодӣ, ифтихор аз ватандорӣ ва заҳмати садоқатмандонаи кишоварзон барои истеҳсоли неъматҳои моддӣ мебошад. чорабинӣ бо иштироки доираи васеъи кишоварзону аҳлу ҳунар ба тантанаи фараҳу хушҳолӣ, шукргузорӣ аз дастовардҳои истиқлоли давлатӣ, татбиқи муваффақонаи сиёсати давлатдории пешвои миллат ва зиндагии осудаҳолона табдил ёфт.